Yo, Aiki Pro, Olim, Lil Mehroj, Aidis, Daralik. Yo, DJ Remeto Marik Records Синфиаш будем як вақто даврои кӯдаким буд ралик популярни набуд агне қимата маҳқул буд китоби дарди кадак ҳама ёшиқо гирён шид баъди амуреб яке дар дили маам завқ пайдо шид маам хостам ранги ралик ба алам реб бихонум якда када барамда будан мегуфтанд метонум пешравӣ мекардам гарчи ки результатам нол буд шаву рӯз дар ӯши хаёлам овози рамазон буд ҳафта ба ҳафта мо мешиштад мекам репоша мумкину вақтҳо ошиб буд сахт дӯст медошт нилуфарша ки ӯ қарепи аламдор ТЖК меларзид да фикри байлама набуд даҳози бошад чӣ гап шид ки нахостестай дига ӯ рали пеша овардане бача ки ҷо шидак ӯ қазалои серодам репи дона дона кани реза реза ки ҷо шид миллион мезади фақат ё ки дилит сиёҳ шид чӣ хаб карди э бача ба ҳамиамаш тамом шуд китоби дар дастсӯзони прастои рали пайдо шид адо шид рале ки ҳама орзуи каналша дорад дига шида репор мухлис ӯ қагӯшид надора бепарвогӣ накунам аз он сахт биқаб каналта увое ки акад бегам бахтидоам аз душмантан рӯи хотири каналтан топидкунишон қатитан чӣ фикр векни додарот ҳамашон игитан тумара нито нафамид то судитум накумаре перам бошинака мухлисия шадитум идисе ки кадуми просто тагидея нестай хайпам нестай якам мухлис пешравита хостестай баъзе ҳастанд одамое ки мегӯянд ралигай модар рафт ралика дига ҳечка гӯш намекунем аи репе ки ма кардам ты фикр накарда ки дис задаи ма просто гапи мухлиста расондастам пешравита ҳамаш дадора